салом дӯстон, бозии рафиқонаи Тоҷикистон ва Қазоқистонро мухлисон ҳамчун имтиҳон барои футболбозони кишвар меҳисобиданд. Баъд аз танаффуси зиёд ва рӯзҳои бемураббигӣ, билохира мустахассиси тоҷик Мубин Эргашев сармураббии муваққатии тими асосии миллӣ таъин гардид. Ӯ қабл аз ин мунтахаби то 23-солаҳоро ба чемпионати Осиё баровард. Албатта, дар ин кор кӯмаки Вьетнам ва Арабистони Саудӣ ба ӯ зиёд буд, аммо ин мавзӯи дигар аст. Гап сари он меравад ки оё мураббии мазкур метавонад тими мунтахабро ба ҷое расонад? Оё рохати бо хуни ҷигар ба дастомадаи чемпионати Осиё гувоҳи маҳорати олии мураббигии Мубин Эргашев шуда метавонад? Бархе аз мутахассисон баронанд ки рохати мусобиқаи қоравӣ асоси таъин кардани Эргашев ба ин вазифа бояд намешуд. Ба ҳар соне набошад, Мубин Эргашев дар карьераи худ бори дуввум тими миллиро гирифт. Саёҳати якуми ӯро дар дастаи асосии кишвар наметавон бо барор хонд. Дар қисми бештари бозиҳо мунтахаби Тоҷикистон зери роҳбарии ӯ мағлуб шуда буд ва боз мағлуб шуд ки имрӯз мо дар бораи ҳамин гап мезанем. Пеш аз сар кардан бояд хотиррасон кунем ки сарпарасти барномаи мо ширкати 1x мебошад. Бозиҳои мунтахабҳо ба анҷом расид ва баъди 2 рӯз мо боз метавонем ба бозиҳои дастаи дӯстдоштаамон баргардем ва барои шавқовартар кардани тамошои онҳо метавонед аз 1x истифода кунед, зеро он ҷо коэффициентҳои баланд пешниҳод мегарданд. Дар роҳи регистратсия кунед ва истифодаи промокоди AMG 0777-ро фаромӯш насозед, зеро бо он дар аввалин пардохт то $100 бонус медиҳанд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. таъин кардани Мубин Эргашев ба вазифаи сармураббии тими мунтахаби Тоҷикистон маънои онро дошта метавонад ки мутахассисони арзандатар буданд, аммо Федератсияи футболи кишвар ба шартҳои онҳо розӣ нашуданд. Барои мисол, Виталий Левченко. Мегузарем ба бозӣ. Мунтахаби Қазоқистон ва тими миллии Тоҷикистон дар рейтинги FIFA ба ҳам наздиканд. Ҳарчанд футбол дар кишвари Қазоқистон аврупоӣ шумурда шавад, наметавон гуфт ки сатҳу сифати бозиҳо ба стандартҳои аврупоӣ мутобиқат мекунанд. Дастаи астанаки иштирокчии лигаи чемпионҳо мешавад барои бисёриҳо макони гирифтани имтиёзот. Қабл аз бозӣ бо Тоҷикистон қазоқҳо дар бозии марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон аз Фаронса бо ҳисоби 8-0 шикаст хӯрданд. Маълум аст ки дар рақобат бо Тоҷикистон қисми бештари футболбозоне ки бо Фаронса бозӣ карданд, ширкат наварзиданд. Рафти бозӣ нишон дод ки ҳайати дуввуми Қазоқистон омода буд то ҳисоб 0-0 шавад. Ҳеҷ кас бо нақди ҷон ва ғуруру номуси баланд бозиам карданӣ набуд. Ин табиист, бозии рафиқона буд ва футболбозони қазоқ мехостанд танҳо соқу саломат ба бошгоҳи худ баргарданд. иштибоҳи Қирғизбоев Шорухро ҳамаи мо дидем. Бале, иштибоҳи дағал буд. Агар он намешуд, бозӣ метавонист бе гол ҳам анҷом ёбад. Бояд иқрор шавем ки ҳайати мунтахаби кишвар ҳам комил набуд. Манчер Сафаров, Ваъдат Ҳанонов, Рустам Соиров аз зумраи футболбозоне буданд ки кӯмакрасони тими миллӣ шуда натавонистанд. Бисёриҳо ба суоле дода шуданд ки чаро Мубин Эргашев ҳадди ақал барои бозии рафиқона Фатло Фатлоевро ба даста ҷалб накард, дар ҳоле ки Фатло дар формаи беҳтарини варзишӣ қарор дошт. Айни ҳол беҳтарин бозингар дар чемпионати Тоҷикистон аст. Кӯмаки ӯ дар чунин бозӣ метавонист хеле лозиму зарур бошад. Аз бозии ҳиссиёт чунин боқимон. Аз як тараф бозингарони мо хубтар ба назар мерасиданд, имкониятҳо ҳам буданд, тӯбро дар қисми дуввум алахусус хеле хуб идора мекарданд. Аз тарафи дигар ҳайати дуввуми Қазоқистон, ҳолати сусти физикии бозингарони мо ва реализатсияи сатҳи нол, иштибоҳ ва саросимагии дарвозабон ва голе ки ба занҷираи мантиқии бозӣ мутобиқат намекунад. Ва аммо аз ҳама муҳим натиҷа аст ки мо онро мутаассифона надорем. طبق خبرهای اخیری که کبوترهای کاتالونیا آوردند، دسته بارسلونا آماده است فرانکی دیونگ را به فروش گذارد. در وقتش بازیگر 24 ساله از آیاکس با نرخ 75 میلیون یورو خریداری کرده شد. اکثریت به این خبر باور ندارند. گپ سر آن می‌رود که دیونگ یکی از آن بازیگرانی است که میتواند در دسته بارسلونا خوی چهره مرکزی شود. مهارت و ملکه‌ای که نیمه‌وقتگر 24 ساله دارد به خوی میتواند کمک زیاد رساند. متخصص کاتالونی میتواند بارسا را به شکل جایگیرشوی 4-3 برگرداند. این طرح کلاسیکی بارسا است. در چنین سخما دیونگ میتواند هم نقش بازیگر رقم 6 و هم در نقش فوتبالباز رقم 8 بازی کند. اما با وجود این نفران پیدا میشن که این خبر را به حقیقت نزدیک میدونند. дар вақташ Гвардиола Яя Туреро аз Барса ҷавоб дод, дар ҳоле ки Яя дар формаи беҳтарин қарор дошт ва ба ҷои ӯ Бускеси 19-соларо дар ҳайат ҷо дод. Тавре солҳо нишон додан ҳақ ба ҷониби Пеп буд. Аз Барселонаи кунунӣ ҳама чизро метавон интизор шуд. Фурӯхтани Неймар, Суарес ва рафтани Мессиро ҳам аксарият бовар надоштанд ва аммо як рӯз аз хоб бедор шуда ин бозигарон худро футболбозони дастҳои дигар диданд. Гуфта мешавад ки Барса омода аст то Де Йонгро бо нархи 80 миллион евро ба фурӯш гузорад. Собиқ
сармураббии каталониҳо Роналд Куман нимҳимоятгари нидерландиро дар мавқеъҳои гуногун истифода мекард. Хатти дифои марказ, хатти нимҳимояи марказ, хатти нимовизаи канорӣ, так муҳоҷим, дар ҳамаи ин мавқеъҳо Де Йонг дар сатҳи муайян бозӣ кард. Бо эҳтимоли зиёд хави ин футболбозро қадр мекунад ва аллакай мавқеашро дар майдон муайян кардааст. Франк Кессие омодааст то аз шаҳри Милан биравад. Футболбози Кодиёварӣ аз миланиҳо маоши зиёдро талаб мекунад. Расониҳо иштиҳои нимҳимоятгарро қонеъ карда наметавонанд. Дастҳои дигар пайваста аз ин мавзӯъ хабар мегиранд. Тобистони соли 2022 шартномаи кунунии Кессие бо дастаи Милан ба анҷом мерасад. Дар бастани қарордоди нав мушкилиҳои зиёд ҷо доранд. Аллакай чанд моҳ мешавад ки ҷонибҳо ба мувофиқа расида наметавонанд. Дастҳои Реал Мадрид ва ПСЖ қарори ниҳоии Милан ва Кессиеро интизоранд. Дар сурати норозигии тарафҳо дастҳои номбурда омодаанд ки нимҳимоятгари африқоиро ба сафашон ҷалб кунанд. Дар баробари ин тимҳои топ аз Англия дастаи Тоттенхем дар талоши овардани Кессие ба Лондон аст. Сармураббии нави лондониё Антонио Конте кайҳост ки ба нимҳимоятгари мазкур чашм духтааст. Сарнавишти Франк дар Милан метавонад ба Донарума монанд шавад. Собиқ дарвозабони миланиҳо ҳам дар вақташ маоши зиёдро аз даста талаб намуд, дар ҳоле ки чанд кӯшиши роҳбарияти расониҳо самар наоварданд. Онҳо Донарумаро ҷавоб доданд. Чунон менамояд ки агар кӯшишҳои навбатии роҳбарияти Милан дар мавзӯи қарордоди нави нимҳимоятгар самар надиҳанд, онҳо ҳамаи дарҳои шаҳри Милан барои Кессие боз хоҳад кард. Шумо аллакай хабар доред ки амалгари Боруссия Дормунд Эрлинг Холландро бисёриҳо дар Реал Мадрид дидан мехоҳанд. Мадридиҳо зид нестанд. Агар дар баробари Мбаппе Холланд ба Мадрид равад, ин тандем дар тани ҳамагон тарсу ларза ба вуҷуд меорад. Бо рафтани Мбаппе аз Париж ҳеҷ кас шакку шубҳа надорад. Қаблан хабар дода мешуд ки Мбаппе ва Холланд ҳарду тобистони соли 2022 ба Реал Мадрид мераванд. Дастаи кишвари Испания зарфият ва иқтидори пӯшондани ҳарду ин ҷавонро дорад ва аммо дар дохили Мадрид на ҳама ба чунин ҷараёни кор бовар доранд. Дар дастаи пойтахти Испания боварӣ доранд ки Холланд на Ла Лига, балки Премер-лигаи Англияро интихоб хоҳад кард. Мадридиҳо тобистони соли 2022 нақшаи глобалии тағйир додани ҳаятро доранд. Пеш аз ҳама гап сари хатти ҳамла ва дифоъ меравад. Бо эҳтимоли зиёд хатти нимҳимояи мадридиҳо бетағйир мемонад. Онҷо чун пештара Модрич, Кросс ва Каземиро бозӣ хоҳанд кард. Дар хатти ҳамла интихоби аввалин Килиан Мбаппе аст. Агар интихоб байни Холланд ва Мбаппе шавад, бидуни шакку тардид Перес футболбози фаронсавиро интихоб мекунад. Президенти Реал бо орзуи Мбаппе хоб карда, бо орзуи Мбаппе бедор мешавад. Дар Англия ду дастаи асосие ки талабгори Холланд ҳастанд, Манчестер Юнайтед ва Челси мебошанд. Агар Манчестер Сити дар харид кардани Харри Кейн боз ноком шавад, аз эҳтимол дур нест ки Пеп ҳам ба шикори бозингари норвегӣ барояд. Аз ин рӯ табиист ки дар Мадрид ба мавзӯи трансфери Холланд эҳтиёткорона назар меафкананд. Ман метавонам дӯстон, бори дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар каналу бинош данро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.